боғи ботаникии Помир аз ҷумлаи баландтарин боғҳои ботаникии ҷаҳон ба ҳисоб рафта, бо табиати нотакрор ва гуногунии олами наботот ба ҳусни шаҳри Хоруғи вилояти Бадахшон зебоӣ бештар зам менамояд. дар ин ҷо намудҳои гуногуни дарахту бута ва дигар растаниҳои нодир мавҷуд буда, боғ ҳамчун як мавзеи ҷолиби илмӣ ва сайёҳӣ шинохта шудааст. боғи ботаникӣ фаъолияти худро аз соли 1940 оғоз намуда, дар тӯли ин солҳо масоҳат ва коллексияҳои растаниҳои он васеъ гардидааст. хабарнигорони мо аз фаъолияти имрӯзаи боғи ботаникии Помир гузориш медиҳанд. боғи ботаникии Помир дар баландии 2320 метр аз сатҳи бар ҷойгир буда, масоҳати он 63 гектарро ташкил медиҳад. дар ҳудуди боғ беш аз 4000 номгӯи растаниҳои гуногуни флораи ҷаҳон аз ҷумла дарахтони мевадиҳанда ва ороишӣ гирд оварда шудааст. боғ таърихи чандин сола дошта, имрӯз низ яке аз марказҳои муҳими омӯзиш ва нигаҳдории гуногуни олами наботот дар Бадахшон ба ҳисоб меравад. мутахассисон дар баробари нигоҳбини коллексияи растаниҳо ба омӯзиши хусусиятҳои парвариш, мутобиқшавӣ ва истифодаи намудҳои ороишиву шифобахш машғул мебошанд. боғ ҳамчун боғ илмӣ тадқиқотӣ мебошад, ки дар баландии 2320 метр ташкил шудааст. ин боғ ба якчанд шӯъбаҳо ҷудо мешавад. шӯъбаи Америкаи Шимолӣ, шӯъбаи Европа, Крим, Кавказ, шӯъбаи Осиёи Шарқӣ, шӯъбаҳои дигар барои табобати растаниҳои шифобахш ва барои ҳайвонот ки барои тухмӣ ҷамъ мекунанд ташкил шудааст. ҳозир дар боғ 4000 растаниҳо мавҷуд ҳастанд ва ино дарахтон, нимбутаҳо, бутаҳо, дарахтони мевадор, боз ва ғайра ин растаниҳои шифобахш, гулҳо дохил мешаванд. боғи ботаникии Помир ҳамчун яке аз марказҳои муҳими илмии соҳаи ботаника дар Тоҷикистон фаъолият мекунад. дар ин ҷо намудҳои гуногуни растаниҳо аз минтақаҳои мухталифи ҷаҳон овардашуда парвариш меёбанд ва мутобиқшавии онҳо ба шароити иқлими Кӯҳистон мавриди омӯзиш қарор дорад. имрӯз бо фарорасии мавсими сайёҳӣ, боғ ба яке аз мавзеъҳои ҷолиби шаҳри Хоруғ табдил ёфтааст. ба гуфтаи мутахассисони Институти биологии Помир, шумораи сайёҳоне ки имсол аз боғ дидан карданд нисбат ба соли қаблӣ афзоиш ёфтааст. имсол ана то олам меҳмонҳо омада истода ҳастанд. дар мурури вақт ана аз дигар асосан аз хориҷа, аз Италия, Греция, Португалия, Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико, Россия, Ӯзбекистон, Қирғизистон омада истоданд. агар ба соли 2025 агар гирем, ин нисбатан ба соли 2025 то ҳоло зудтар аст, вале олам давом дорад. сайёҳон омада истодаанд. ин боғ агар гирем ба ҳама хушкии қаторкӯи шуғноне ки аст 624 гектарро ташкил медиҳад, ки аз ин 80 гектаршон обёришаванда аст. имсол боз об нақсар аст, ки ин дарахтон обёра мешаванд. дар баробари аҳамияти илмӣ ва сайёҳии доштани боғ, дар ҳудуди он гармхонаҳо, осорхона ва қитъаҳои таҷрибавӣ низ фаъолият мекунанд. дар гармхонаҳо парвариши ниҳолҳои гул ва дигар растаниҳо баро монда шудааст. танҳо дар мавсими кабудзоркунии баҳори имсола аз гармхонаи Институти биологии Помир 70 000 кӯчати гул ва тухмӣ барои идора ва муассисаҳо тақсим гардида, имрӯз нашъунамои хуб доранд. ҳамчунин меваи дарахтони боғ ҷамъоварӣ шуда барои фурӯш пешниҳод мегардад. ҳамзамон кормандони боғи ботаникии Помир ният доранд ки корҳои илмӣ тадқиқотиро дар самти омӯзиши хусусиятҳои шифобахши растаниҳои маҳаллӣ ва имкониятҳои коркарди онҳо идома диҳанд. дар маҷмӯъ боғи ботаникии Помир ҳамчун маркази илмӣ, макони ҳифзи гуногунии биологӣ ва яке аз мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии шаҳри Хоруғ дар муаррифии имкониятҳои табиӣ ва илмии Бадахшон нақши муҳим дорад.